муфтиёт ё идораи мусулмонони вилояти Москав дар пай ҳамлаи нирӯҳои омон ба масҷиди Дзержинский ба дӯстонии кулли Русия шикоят бурдааст. Муфтиёт ин амалкардро ҳамчун таҳқири эътиқоди динии мусулмонон баҳогузорӣ намуда таҳқиқи рейдро талаб намудааст. Рӯзи 14 июл ба вақти намози ҷумъа нирӯҳои амниятӣ бо баҳонаи тафтиши ҳуҷҷатҳо ба масҷиди воқеъ дар шаҳраки Котельники ҳамла намуданд. Як сабаби норозигии намозгузорон дар он буд ки кормандони омон бо появзол рӯи қолини масҷид қадам мезаданд. Дар ин байн бархе аз намозгузорон аз чунин рафтори нирӯҳои омон ба хашм омада бо онҳо вориди баҳс шуданд. идораи муфтиёти вилояти Москав гуфтааст, чунин рафтори нирӯҳои амниятӣ ҳуқуқҳои бунёдии мусулмононро поймол карда ташаннуҷро дар ҷомеаи сермиллат ва гуногун мазҳаб эҷод мекунад. Рейд дар масҷид ҳамчунин боиси вокуниши шадиди раҳбарони Чеченистону Доғистони Русия низ шуд. Рамазон Қодиров, раиси ҷумҳури Чеченистон, дар телеграм-канали худ ҳадафи амалиёти мазкурро иғвоандозӣ номида онро ба ҳамлаи роҳзанона шабоҳат дод ва талаб кард ки омилонаш ҷазо дода шаванд. Сергей Меликов, раҳбари Доғистон, дар навбати худ гуфт дидори наворҳои рейд барояш нохушоянд буд. Ӯ таъкид кард ки муҳим инсон мондан аст ва изҳори умедворӣ намуд ки вазъ ҳаллу фасл мешавад ва ба аъмоли афсарони мушаххаси интизомӣ баҳои ҳуқуқӣ дода мешавад. Дар ҳамин ҳол Александр Хинштейн, вакили Думаи давлатӣ, дар телеграм-канали худ билофосила навишт ки афсарони омон ва ҳам нирӯҳои Росгвардия ба ин рейд ҳеҷ иртиботе надоранд. Зимнан як ҳафта пештар аз ин рӯзи 7 июл низ дар яке аз масҷидҳои Котельники рейд анҷом дода шуда буд. Он замон низ нирӯҳои амниятӣ бо намозгузорон бадрафторӣ карда зидди онҳо аз васоили оташнишонӣ истифода бурданд. Дар пай гурӯҳе аз мусулмонони масҷиди Котельники дар як муроҷиати видеоӣ аз Владимир Путин додхоҳӣ карданд. Баъди ин рейдҳо дар гурӯҳчатҳои муҳоҷирон даъватҳо дар мавриди даст задан ба эътирозҳо садо медиҳанд. Муҳаммаҷон Собиров, ҳуқуқшиноси тоҷик, мегӯяд муҳоҷирон набояд ба чунин даъватҳо ҳамроҳ шаванд, зеро метавонад барояшон паёмади нохуб дошта бошад. муҳоҷироне ки дар митингҳо иштирок мекунанд, онҳоро ФСБ яъне запрети бесрочни мемонанд, ё ин ки 20 сол ё ин ки то 40 сола запрет мемонанд. Аз тамоми мардуми муҳоҷир хоҳиш мекунам ки дар ягон митингҳо иштирок накунед ва ӯ кормандони полисе ки дар яъне масҷидҳо дар тарафи Котельники, дар тарафи Люберци рафта бо ҳамон яъне пояфзоли ҷазири худ дар ҳамон болои ҷойи намозҳо баромадан, ӯ ҳозир аз тарафи Госдуми Россия яъне як гурӯҳ таъсис кардагӣ ҳастанд ва тафтишот идома дорад ва боварӣ дорем ки он кормандони полисе ки ҳуқуқи муҳоҷирона поймол карданд ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. амалиёти зидди муҳоҷирон инак таи 2 моҳ мешавад ки дар Русия идома дорад. аз ҷумла корбарони радиоозодӣ наворҳоро аз ҷараёни ин рейдҳо дар қаҳвахонаҳову маконҳои кориашон мефиристанд. Дар як навори дигар ки аз Екатеринбург ирсол шуд, дида мешавад ки гурӯҳе аз муҳоҷиронро зери назари кормандони пулис аз фурудгоҳ ба ватанашон гусел мекунанд. ҳафтаи гузашта вазорати корҳои дохилии Русия эълон кард ки зимни баргузории рейдҳо 12 000 мавриди қоидашиканӣ дар самти муҳоҷиратро ошкор ва ҳудуди 7 000 муҳоҷир аз ҷумла зодагони Тоҷикистонро аз қаламрави ин кишвар ихроҷ карданд.